Бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба барномаи хабарии телевизионии Осиёи Марказӣ. Сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Ҳамоиши СПАТ ихтилофи аъзои онро ошкортар кард. Маҷлиси намояндагони КАСА ҳазорро ба баррасӣ мегирад. Ҳушдории БДА: пагоҳ роҳҳо хеле хатарнок мешаванд. Раиси нозироти андози ноҳияи Файзобод соҳибкорро латукӯб кардааст. Пиразани рус баъди он ки парастораш шаҳрванди Тоҷикистонро аз Русия депорт карданд, қасд дорад ба Тоҷикистон биёяд. Тоҷикистон аз ТСЛ дастгоҳи назорати мухобиротӣ хостааст. Ҳамоиши пеш аз соли навии Созмони Паймони Амниятии Дастаҷамъӣ, ки чун анъана пеш аз оғози соли нав дар Москав баргузор шуд, маълум кард, ки дар масоили амниятӣ байни кишварҳои ҳампаймон рахна ворид шудааст. Раисони ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Беларус, Қирғизистон, Арманистон ва Тоҷикистон, наздиктарин ҳампаймонҳои Русия, барои баррасии масоили амниятии ин паймони дастаҷамъӣ худро ба Москав расониданд. Ғайриинтизор ин ҳамоиш барои матбуот дарҳояшро баст, ки баъдан маълум шуд, бесабаб набудааст, зеро он чи интизор мерафт, воқеъ нашуд. Аз ҷумла намояндаи Арманистон натавонист ба раҳбарии ин созмон баргузида шавад, чун раёсати ҳадди ақал чаҳор кишвари ин созмон ба хотири тундар накардани муносибаташон бо Туркия мухолифи ин пешниҳод баромадааст, зеро зери сарварии намояндаи Арманистон қарор гирифтани ин созмон онро аллакай муқобили Туркия мегузошт, ки ба назар мерасад, ҳеҷ кадоме аз пешвоёни ҷамъомада ин хоҳишро надошт. Ҳатто раисҷумҳури Арманистон изҳороти хеле мулоимтар аз намояндааш, ки дар ҳамоиши пешин дода буд, ироа кард. Ӯ танҳо гуфт, ин паймони ҳарбӣ бо Москав амраӣ аст, дар ҳоле ки намояндааш дар ҳамоиши қаблӣ зада шудани тайёраи ҳарбии Русияро аз тарафи Туркия зарба аз пушт ва хиёнат номида буд, ки баъдан Қирғизистону Беларус бо ӯ мухолифат кардаву гуфта буданд, ки онҳо чунин намеҳисобанд. Баъди ҳамоиши СПАТ раисони ҷумҳурии панҷ кишвар ба ҳамоиши шоии Шӯрои Олии Иқтисодии Евроосиё пардохтанд ва Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, ки узви ин шӯро нест, тарки Москав кард. Ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки муноқишаи тӯлонӣ бо Туркия ба фоидаи давлатҳои ИДМ, хусусан Тоҷикистон, намебошад, зеро ҳама вақт қабули қарори мушкилро талаб мекунад. Барои Тоҷикистон аз мавқеи яке аз ин давлатҳо, яъне Русия ва ё Туркия, дастгир кардан оқибатҳои хуб надорад, зеро ҳарду ин давлатҳои барои Тоҷикистон аз нигоҳи стратегӣ муҳим ҳастанд. Барои ҳамин хуб мешуд, дар ин масъала ҳукумати Тоҷикистон мавқеи бетарафиро интихоб мекард. Агар дар мавриди қарордоди СПАТ, ки бояд ҳамаи аъзоҳои он аз якдигар ҳимоят кунанд, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки мисол, агар гӯем, ки Туркия ба Русия ҷанг эълон мекард ё дар ҳолати ҷанг қарор мегирифт, дар он ҳолат гуфтан мумкин аст, ки аъзоҳои СПАТ бояд ки пурра тарафдори Русия бошанд. Лекин дар ин ҷо мебинем, ки ин ҷо ҳолати ҷанг нест. Ин якум. Дуюм он аст, ки агар дар ҳолати ҷанг бошад ҳам, аъзои СПАТ будан дар ин ҳолат, дар ҳолати мисол гӯем, ки Туркия, яъне яке аз аъзоҳои узви НАТО, барои Тоҷикистон хеле вазнин меғалтад, барои он ки вақте ки мисол мегирем, Туркия бо Русия дар ҳолати ҷанг бошад, ин маънои онро дорад, ки Русия бо НАТО дар ҳолати ҷангӣ аст ва пурра дастгирӣ кардани Русия дар ин ҳолат ин ба муқобили НАТО хестани Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Қарор аст, палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон шаш шартномаи марбут ба тарҳи КАСА ҳазор, яъне қатъи интиқоли барқ аз Тоҷикистону Қирғизистон ба Афғонистону Покистонро дар ҷаласаи навбатиаш тасвиб намояд. Дар ин бора сомонаи Азия Плюс бо такя ба манбааш дар парлумон хабар додааст. Лоиҳаи КАСА ҳазор тарҳи пурбаҳс ва бузургтарин дар қораи Осиё аст, ки қарор аст чор кишварро аз нигоҳи энергетикӣ бо ҳам бипайвандад ва дарозии он 1770 километр ва буҷааш 970 миллион доллар гуфта мешавад. Сармоягузорони ин тарҳ Бонки Ҷаҳонӣ, Бонки Исломии Рушд, Бонки Аврупоии Таҷдиду Рушд ва Бонки Аврупоии Сармоягузорӣ ҳастанд. Тоҷикистон дар ҳоле ба чунин тарҳи бузург ба ҳайси содиркунандаи нерӯи барқ ворид шудааст, ки 20 сол аст мардуми кишвар аз бебарқӣ ранҷ мебаранд. Раёсати бозрасии давлатии автомобилии ВКД Тоҷикистон ба ронандагон ва дигар шаҳрвандони ҷумҳурӣ маълумот медиҳад, ки мувофиқи пешгӯии обуҳавошиносон, пагоҳ, 24 декабр, яхбандии роҳҳои мошингарди кишвар, фаромадани туман ва дар ноҳияҳои доманакӯҳ тармафароиҳо дар назар аст. Дар ин робита раёсати БДА ба ронандагони воситаҳои нақлиёт тавсия медиҳад, ки зимни ҳаракат дар роҳҳо хело эҳтиёткор буда, асбобу лавозимоти зарурӣ дар ин ҳолатҳо аз қабили занҷиру хок ва ресмонро бо худ дошта бошанд. Ҳамчунин дар сомонаи идораи обуҳавошиносии ҷумҳурӣ низ қайд мешавад, ки рӯзи 24 декабр дар ҷумҳурӣ тумани ғализ ва дар роҳҳо тармафароӣ пешбинӣ мешавад. Огоҳ карда мешавад, ки дар роҳҳои мошингарди кӯҳии кишвар эҳтимоли зиёди тармафароӣ вуҷуд дорад. Бо гузориши сомонаи Тоҷнюз, раиси нозироти андози ноҳияи Файзобод соҳибкореро дар утоқи кориаш латукӯб кардааст. Ин соҳибкор гуфтааст, барои гирифтани имзои раиси нозироти андоз ба утоқи кории ӯ рафтааст. Раис аз соҳибкор талаб кардааст, ба ҳафтаномаи боҷу хироҷ, ки аз тарафи кумитаи андоз нашр мешавад, обуна шавад. Соҳибкор қабул накардааст ва гуфтааст, ки замони бӯрон аст. Баъди он раиси нозироти андоз, ки аз ӯ Лутфулло Алиев ном бурда мешавад, соҳибкорро латукӯб кардааст. Соҳибкор, ки номаш ифшо нашудааст, ба ШКДи ноҳияи Файзобод аз болои Лутфулло Алиев шикоят бурдааст. Сомонаи Тоҷнюз хабар додааст, ки аризаи ин соҳибкор ба прокуратура ирсол шудааст. Латукӯби шаҳрвандони кишвар аз тарафи мақомот воқеаи нодире нест. Ҳазорҳо боздоштшуда дар идораи пулису амният зери латукӯби шадид қарор мегиранд, аммо ин бори аввал аст, ки латукӯб шудани як соҳибкор аз тарафи раиси нозироти андоз расонаӣ мешавад. Ҳоло бароятон ҷолибтарин хабарҳои кӯтоҳи минтақа ва ҷаҳонро пешкаш менамоем. Бар асари ҳамлаи худкуш дар наздики пойгоҳи ҳавопаймои Багромӣ дар Афғонистон шаш нафар хидматчиёни созмони Аҳдномаи Атлантикаи Шимолӣ ба ҳалокат расиданд. Як рӯз пештар дар вилояти Парвон як посбони пиёдагарди амрикоӣ дар ҳудуди пойгоҳи зикршуда дучори ҳамлаи худкуш гардида, масъулияти таркишро намояндагони ҷунбиши Толибон ба дӯши худ мегиранд. Пештар маълумот дар бораи ҳалокати панҷ нафар хидматчиёни ҳарбии хориҷӣ дастраси матбуот гардида, вале баъдан намояндагони қувваҳои эътилоф изҳор доштанд, ки шумораи ҳалокшудагон назар ба маълумоти ҳукуматдорони маҳаллӣ бештар будааст. Сергей Шойгу, вазири мудофиаи Русия, дар мулоқот бо ҳамтои тоҷикаш Шералӣ Мирзо пайдоиши давлати исломӣ дар Афғонистонро хатари нав ба Тоҷикистону Русия хонд. Тибқи иттилои расонаҳои Русия, Шойгу имрӯз, 23 декабр, дар мулоқот бо Шералӣ Мирзо дар Москав изҳор дошт, ки тамоми нишонаҳои ҳузури ДИИШ дар Афғонистон вуҷуд доранд ва ин хатарҳои иловагиро дар пай дорад. Вазири мудофиаи Русия таъкид кардааст, ки дар самти Афғонистон вазъ беҳтар нашудааст. Ӯ илова намудааст, ки Русия нақшаҳо барои таҷҳизондани артиши Тоҷикистон ва пойгоҳи 201-ро иҷро карда истодааст. Шералӣ Мирзо дар навбати худ ҳамовозиашро ба ҳамтои рус таъкид карда, аз амалиёти Русия алайҳи ДИИШ дар Сурия ҳимоят намудааст. Дар дуввумин фурудгоҳи бузурги Туркия дар шаҳри Истанбул дар таркише як нафар кушта ва як нафари дигар маҷрӯҳ шудааст. Мақомоти интизомӣ расидагиро идома медиҳанд, то маълум шавад, ки ин таркиши бам будааст ё хайр. Таркиш бомдоди 23 декабр дар фурудгоҳи Сабиҳа Гукчен рух додааст. Ҳангоми таркиш дар атроф мусофирон набудаанд. Қурбониёни таркиш кормандони рӯбучини фурудгоҳ мебошанд. Пулис тадбири амниятиро тақвият додааст ва даромадгоҳҳоро ба назорат гирифтааст. Мошинҳоро ҷустуҷӯ мекунанд ва чархборе дар болои фурудгоҳ ба парвоз даромадааст. Ширкати ҳавопаймоии малайзиягии Riani Air, ки аввалин ширкати ҳавопаймоии исломӣ на танҳо дар Малайзия, балки дар ҷаҳон аст, парвози мутобиқ ба шариатро анҷом додааст. Дар тайёраи ин ширкат, ки аз шаҳри Куала-Лампур ба ҷазираи Лангкави парвоз кардааст, танҳо хӯроки ҳалол пешниҳод шуда, маҳсулоти спиртӣ умуман вуҷуд надоштаанд. Халабонҳову дигар кормандони тайёра ҳам асосан аз мусалмонҳо иборат буда, онҳоеам, ки мусалмон набуданд, либосҳои мутобиқ ба шариат дар бар доштанд. Минбаъд пеш аз ҳар парвоз халабонҳои ин ширкат ҳавопаймоӣ дуои сафар қироат мекунанду аз Худованд парвози бехатар мехоҳанд. Сарвари кулли Риана Эйр Ҷаъфар Замҳарӣ ваъда додааст, ки минбаъд қавонини шариат ҳарчи бештар татбиқ хоҳанд шуд. Аз соли оянда ширкати бритониёии Firnas Airways ният дорад як чунин хидматгузориро ба муштариёнаш пешниҳод намояд. Хонуми тоҷикистонӣ, ки 42 сол дорад, ба ҳайси парастори як солманди рус дар Челябинск фаъолият мекардааст. Қиссаи ӯро «Комсомольская правда» расонаӣ кард. Бо хоҳиши ин зани тоҷик нашрия номи ӯро тағйир дода, Шукрона гуфтааст. Шукрона барои иштирок дар маросими дафни писари бузургаш ба Тоҷикистон меояд ва ҳангоми баргаштан дар нуқтаи тафтиши марзбонӣ ҷойи қайди санадҳояш «сельскохозяйственная» -ро талаффуз карда натавонистааст. Маъмури марзбонӣ ба ин хулоса мерасад, ки чун ҷойи қайдашро намедонад, шояд санадҳояш тақаллубиянд ва ӯро ҷарима мекунанд. Иттифоқан, бори дигар ҳангоми ба Тоҷикистон баргаштан зан наметавонад номи лангардори кӯчаро ба забон биёрад. Ин навбат ҳам ӯро ҷарима мекунанд ва парвандаи ӯ бо додгоҳ меравад. Додгоҳ қарор мекунад, ки ин зан аз қаламрави Русия ихроҷ шавад. Шукрона дар Русия як писари 15-сола дорад, ки дар мактаб таҳсил мекунад. Дар ин миён Айдар Кучуков, як вакили мудофеъ, барои ҳифзи ҳуқуқи ин шаҳрванди Тоҷикистон даст ба кор шудааст. Ӯ ба «Комсомольская правда» гуфтааст, дар сурати депорти модар бар асоси моддаи 19 Конвенсия дар бораи ҳуқуқи кӯдак ҳуқуқи писарии ӯ нақз мешавад. Зеро, ба гуфтаи Кучуков, дар ин банд омодааст, кишварҳои узви ин конвенсия наметавонанд кӯдакро бе ризоягии ӯ аз модараш ҷудо кунанд. Ба қавли вакили дифоъ, додгоҳ фармони хадамоти муҳоҷиратиро бекор намуд. Шукрона ва писари ӯ дар Русия мемонанд. Додрас ба меҳнати фоиданоку ҷамъиятӣ машғул будану тарбияи фарзанди ноболиғро бар дӯш доштани зерҳимояи маро ба назар гирифт. Ба иттилои «Комсомольская правда», Шукрона ҳоло парастории пиразани 82-солаи русро идома медиҳад ва дуруст талаффуз кардани ҷойи истиқоматашро тамрин мекунад. Пиразан гуфтааст, дар сурати ба Тоҷикистон депорт шудани Шукрона, ӯ ҳам бо ӯ меравад. Ширкати Телиасонера, молики ширкати мобилии TCL, гуфтааст, ки мақомоти Тоҷикистон аз ин ширкат дастгоҳҳои мусоири назорати мухориботӣ талаб кардааст. Ин талаби худро мақомоти тоҷик, аниқтараш прокуратураи генералии он бо исёни генерал Назарзода рабт доданд, ки мехоҳанд онро таҳқиқ намоянд. Инчунин онҳо ҳизор карданд, ки ин дастгоҳҳоро барои назорат ва таҳқиқи ҷиноёте, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар сафи гурӯҳҳои ифротиву террористӣ анҷом доданд ё хоҳанд дод, истифода хоҳанд кард. Ба гуфтаи Телиасонера, прокуратураи генералӣ ваъда додааст, ки дастгоҳи мазкур танҳо бо мақсади дар боло зикршуда истифода хоҳад шуд ва прокуратура ба фаъолияти иқтисодии он ширкат дахолат нахоҳад кард. Ширкат гуфтааст, онҳо аз нигоҳи қонун маъмури ройгон дар ихтиёри Тоҷикистон ё кишвари дигаре гузоштани дастгоҳ нестанд ва ин талаби прокуратураро баррасӣ хоҳанд кард. Инчунин таъкид кардааст, танҳо дар сурати воқеии назорати ҷиноятии муштариёнаш метавонад дастгоҳҳоро тақдими мақомоти Тоҷикистон кунад. Аммо дар прокуратураи генералии Тоҷикистон изҳор карданд, ки аз ин қазия огоҳие надоранд, дар ҳоле мақомоти тоҷик дархости дастгоҳ аз ин ширкат карданд, ки қаблан овозаҳо оиди ворид шудани як чунин дастгоҳҳо ба Тоҷикистон аз Чин паҳн шуда буданд. Бинандагони гиромӣ, ин буд чанд хабарҳои муҳими рӯз, ки бароятон пешкаш намудем. Саодатманду пирӯз бошед. Худо ҳофиз.